نیلوفر کسی دادش بیرون در گازون کسی کنیم نیلوفر بینن خورسان نیلوفر شاخ جوش بینن گازون کسیت میکنین شمایم شما داداش در یورده میتین من اینجا در شیر موندگی و شیر جوشد 4 لیتر شیر هست 1 لیترش میمونم برای کاشا کردن 3 لیتر دیگه شد جرغود میکنم اینجا در مارگارین موندگی هم از مارگارین آب شود بعد بولچکا میکنم بولچکا خمیر علاقه رسیدگی برای همین ما همه وقت همین خیل وای میگیریم شیر وقتای پیش شیرهایی که در پاکت بودن از همون ها میگرفتیم لیکن حاضی ای همون پاکت ها نیست فقط همین خیل коробка гинода ҳаст тамом барои ҳамин ай ҳамин намудаш мегирем ҳаминаш беҳад нағз беҳад хуб тамошобинони гиромӣ мана имрӯз ман ана ҳамин қадар 3 литр ширро ҷурғод мекунам ман аллакай ба шир 2 қошуқ сметана андохтам ҳамаш омехта кардам ана мехел то ки ҳамаш об шавад сметана акнун ба мултиварка мемонемша ана шира мондем сарпушашро мемонам ман ҳама вақт дар бегоҳӣ рӯз тайёр мекунам дар программаи йогурт мемонамша бинен 8 соатай барои ҳамин ман ҳама вақт дар бегоҳӣ рӯз тайёр мекунам ҳамин ҷурғотро мемонамша то субҳи саҳара аллакай тайёр мешавад хунук мешавад худаш ва мана имрӯза булочкаҳое ки ман тайёр кардам бо творог ана ҳамин хел шудан тамошобинони гиромӣ мана ҷурғоти мо ҳам тайёр шуд ана ҳамин хел мешавад камтар чихагум суюқ мешавад аз сабабе ки ман сметана меандозам барои ҳамин хел суюқ мешавад чӣ красиво будай ҳамаҷо рафтем ака мо нилуфаркати берун буромадем шаҳре ки нестан ваё яблока диди чихе сирхи хушрӯ шуден ҳамин кабутиё аллакай бинен тухм карда тухмошон анам хел қоқ шудаги яхелаш қоқ шудаги яхелаш не ҷанона чинда мани банкачида андозена анамихе маладес нилуфар қариб ки нимаша нилуфар чинда ҳам хел партофтак кабути чиндестен шумо биё меқапиша ё ки ман заминда монамша да берун ҳаво салқин камтар кани мо кабутиёе чинем тухмоша тамошобинони гиромӣ ана ҳамин қадар шудан мана чиндамшуна бисёртар мешуданд лекин нилуфар банкачами банкачаи қариб ки ана ҳамин қадар кардем гирифт чапа кард ҳамаш заминда рехт болои газонда бо иқаи дигаш ҳамон ҷошда тагашда рехтанд ҳамаш хай насиб соли оянда баҳор бо мебуромадагистанд агар ки баҳорда ҳаминҷада бошем не раҳмат дирҷи я бор додамтона чапа кардинша рафтем ака не ҷанонам пага насиб шавад агар вақт шавад не ҷанона наметиҳам шумо чапа мекунинша чапа мекунинша чапа мекунинша аси пага шавад агар ҳамин тубакҳои хокоша алиш мекунем хона медурорем бо дар он ҷо ятай дига тубаки калон ҳаст ҳаваям тоза мекунем хокаша алиш мекунем хона дуроварда зимистонда баъд
пиёз, чеснок, ҳамин гашнич мешинонем насиб. Ёрдамчи манам. Рафтем ака. Рафтем ёрдамчи. Хона равем, камаро аллакай ҳашар кардан. Рафтем. Бегоҳӣ аллакай ҳоли соат 7 шуд, нашуд, намедонам, аллакай торик шудестай. Рӯзо калта шудияно. Парто, сангора партою ба рафтем хона. Машинаи куҷо мерен? Рафтем хона. Хай ман рафтам хона. Хай ман рафтам хона, шумо шине нагане ҳаминҷа. Хай. дарвоза кушода боша, набоша. мо Нилуфаркати берун биромадем, як ҳамаи кору бори хона кардем, ҳамача тайёр кардем. Акнун камтар вақт ҳаст, берун бироем то дадаш омаданам. Дадаш биёян ва диромада хӯрок обед мекунем. Дадаш омадан чи аллакай? рафтем, кани як бор вай тараф равем. Рафтем. Оста. Гап занем кирин кам. Чай вай? Апельсиника. Апельсин? Апельсин. Ба апельсинам хе майда ча мештай? Вкусный будаем. Альвеш стандарт кор бад мехем шам. Да. Нилуфар шумо чӣ кардестен? Вай, хона да нею берун да биромада ман раскраска кардестаем. Самолетик омадай. Пеши шумо биёяда, ҳавай самолетик. Шумо чира ранг кардестен? Чай вай? Чай? Чай вай? ҳози халти даг як бор бо тамошобинони гиромӣ, ман аллакай бегоҳи рӯз шуд. Панкейки тайёр кардам. Аз ҳамон ҷурғоте ки кардам, камтараша гирифта панкейки кардам барои субҳона. Ва дар ин ҷо боз ками дигар крем аст. Креме ки аз торт зиёдтӣ карда буд. Ман дар яхдон, яъне дар морозилник мондамша. Ва ҳози акнун гирифтамша камтар об шавад. Ва ан ҳамин панкейки кати субҳонада бисёр бамаза мешад ба фикрам.